ҳукми Фарҳод Собирзода ҷавони 23 сола ва модараш Башорат Мособироваи 46 сола аз ноҳияи Масҷоҳ хонда шуд. ҳукмро судии вилояти Суғ Мафтуна Раҳматиллозода қироат намуд. ҷавон ва модараш падари худро ки дар ҷамоати деҳоти Обурдон зиндагӣ мекарданд ба қатл расонид. Фарҳод Собирзода ва модараш Башорат Мособирова бо бандҳои Е, З, Л қисми 2 моддаи 104 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шуданд. Фарҳод Собирзода 18 сол ва модараш Башорат Мособирова 17 сол аз озодӣ маҳрум гардиданд. дар содир намудани ҷиноят дар модда 104 қисми 2 бандҳои Е, З, Л Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон Собирова Башоратмо Қозиевна 11 июли 1975 соли таваллудаш, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Масҷоҳ, ҷамоати деҳоти Обурдон, кӯчаи Давлатов, хонаи рақами 10, миллаташ тоҷик, маълумоташ миёна, оиладор, соҳиби 3 фарзанд, айни ҳол бекор, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон қаблан суд нашудааст. оиди ҳамин кор аз 6 ноябри 2020 сол дар ҳабс буда фикри айбдоркуниро санаи 11 феврали 2021 сол гирифтааст. ҳодисаи куштор дар деҳаи Обурдон санаи 5 ноябр рух додааст. ҳангоми аз меҳмонӣ ба хона омадани Башорат Мособирова бо келину духтараш дар хонааш шавҳар дар ҳолати мастию майзадагӣ қарор дошт. зан Башорат Мособирова аз ин ҳолат дилгир шуда бо шавҳари майзадааш моҷаро мекунад. Восеи Собиров ҳангоми ҷанг зану фарзандонашро дашноми қабеҳ медиҳад. дар ин вақт писари хурдиаш аз Русия ба падараш занг зада маблағи интиқолдодаашро ки мебоист ангиш харидорӣ кунад аз падар мепурсад. зан аз ин кор бохабар гашта бо мақсади маҷбуран кашида гирифтани маблағи интиқолдодаи писараш дубора ҷангу ҷанҷол менамояд. Собирзода бо мақсади ёрӣ расонидан ба модараш ҳамроҳ шуда баъди маҷбуран кашида гирифтани маблағи пулӣ мефаҳманд ки аз ҷониби падараш 50 сомонияш барои истеъмоли нӯшокии спиртӣ сарф карда шудааст. дар ин ҷараён Собирзода даъвати модарашро барои бо роҳи расонидани зарари ҷисмонӣ, азобу уқубат додани падараш ва бо ин роҳ зада шикастани пойҳо дастгирӣ намуда дар дохили ҳуҷраи истиқоматӣ дастачоби аз ҷониби хоҳараш Собирзода Муқаддаси Восеъ бо талаби ӯ овардаро гирифта, падараш Собиров Восеъ Сабуровичро ки бо модараш часпу талош дошт бо дастонаш тела дода ба фарши ҳуҷра афтонида, баъдан бо мақсади амалӣ намудани дастуру супоришҳои модараш вобаста бо роҳи расонидани зарари ҷисмонӣ, азобу уқубат додани падараш ва бо ин роҳ зада шикастани пойҳояш бо дастчоби мазкур ба пойҳои падараш ки болои фарши хона афтида мехобид, бо бераҳмии махсус якчанд маротиба зарбаҳои нишонрас зада ҷароҳатҳои вазнӣ расонидааст. дар натиҷаи гирифтани ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ Восеъ Собиров бо овози баланд доду фиғон кардааст. ҳамсараш бо мақсади садои шавҳарро ки ҳамсояҳо нафаҳмад болишти миллиро болои даҳону бинии шавҳараш гузоштааст, аммо шавҳар тариқи дастонаш муқобилият нишон додааст. писараш Фарҳод Собирзода болишти аз ҷониби модараш ба даҳону бинии падараш гузошта шударо то лаҳзаи аз ҳаракат бозмондани падараш Восеъ Собиров пахш кардааст. дар натиҷа падараш ба ҳалокат расидааст. марги Восеъ Собиров аз рӯи хулосаи экспертизаи тиббии судӣ ҳангоми буғӣ кардани сӯрохиҳои бинӣ ва даҳон бо матои мулоим ба вуҷуд омадааст. ҳамчунин шикасти панҷаву пойҳо ва соқирон ба мушоҳида расидааст. парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Собирзода Фарҳод Восеъ 28 июли 1998 соли таваллудаш, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Масҷоҳ, ҷамоати деҳоти Обурдон, кӯчаи Давлатов, хонаи рақами 10, миллаташ тоҷик, маълумот надорад, оиладор, соҳиби 1 фарзанд, айни ҳол бекор, беҳизб, шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, қаблан суд нашудааст. оиди ҳамин кор аз 6 ноябри 2020 сол дар ҳабс буда фикри айбдоркуниро санаи 11 феврали 2021 сол гирифтааст. коллегияи судӣ ҳолати воқеи ҷиноятӣ содиршударо дар мурофиаи судӣ мавриди таҳлил ва санҷиш қарор дода, далелҳои рафти тафтишоти пешакӣ ва судӣ ҷамъшударо дар маҷмӯъ баҳо дода, кирдори судшавандагон Фарҳод Собирзода ва Башорат Мособирова бо бандҳои Е, З, Л
қисми 2 моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ шуда ки он ҷавобгарии ҷиноятиро барои одамкушӣ яъне қасдан аз ҳаёт маҳрум кардани одами дигар бо бераҳмии махсус аз ҷониби гурӯҳи шахсон бандубаст кардааст. писару модар ба муҳлати 18 ва 17 сол аз озодӣ маҳрум гардиданд. гузориши мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.